Эмомалӣ Каримов, омӯзгор аз ноҳияи Муъминобод. баъд аз шунидани муроҷиатномаи прокурори вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, пай бурдам, ки боз ҷавонони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, бародарони азизи мо, боз мақсади тазоҳуроту мақсади гирдиҳамоиву мақсади умуман ки халалдор сохтани вазъи сиёсии имрӯзаро доранд. Ман аз номи кулли ҷавонони ноҳияи Муъминобод эҳтиромона аз бародарони бадахшониам даъват ба амал меорам, ки аз ин роҳ, аз ин мақсади худ баргарданд, ҳамин давлати азизу тинҷу осудаи моро нагзоранд, ки чун давлатҳои ҳамсоя ба гирдоби ғам мубаддал шаванд. Ман бовар дорам, ки ҳамаи он мушкилотое ки имрӯз дар сади роҳ ҳастанд, аз лиҳози қонун ҳаллу фасл гардида ба гунаҳгорон ҷазои муносиб дода мешавад. имрӯз давлати азизи мо қудрати бартараф кардани ҳама намуди умуман беадолатиҳоро дорад ва фикр мекунам, ки имрӯз ташкил кардани гирдиҳамоӣ ё тазоҳурот, инҳо муқобил ба сиёсати давлати имрӯза ҳастанд ва ба бадном кардани миллати азизамон дар арсаи байналмилалӣ халал мерасонанд. ва бори дигар хоҳиш мекунам, ки барои якпорчагии давлати азизамон, барои тинҷу осудагии мардуми азизи Тоҷикистон ин гирдиҳамоиву ин дигар корҳои бемаънӣ ягон асос надоранд ва эҳтиромона хоҳиш мекунам бори дигар, ки барои ободии давлат, барои ободии ватан, барои ояндаи дурахшони фарзандои азизамону мардуми азизамон бояд камари ҳиммат баста дар атрофи сиёсати давлати азизамон бояд ҷамъ оед.